пас аз мусобиқаи байналмилалии ҷудо гран-при дар шаҳри Душанбе машқҳои дастаҷамъии байналмилалӣ ташкил карда шуданд, ки дар он ҷудокорони Тоҷикистон, Баҳрайн, Амуроти Муттаҳидаи Араб, Русия ва Муғулистон ширкат доранд. Тибқи иттилои роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, ин бори аввал аст, ки дар кишвари мо ҷамъомади тамринии байналмилалӣ ташкил карда мешавад ва ҳамакнун дар оянда чунин иқдомҳо ба ҳукми анъана даромада пайваста рӯй даст гирифта хоҳанд шуд. имрӯз машқҳои дастаҷамъонаи мо бо маром ҷараён доранд бо ширкати ҷудокорони давлати Россия, Аморот, Баҳрейн, Муғулистон ва тими мунтахаби Тоҷикистон аз 6 то 13 моҳи июн дар толори клуби Ҳоҷи Шариф баргузор мегардад. зиёда аз 80 варзишгар дар як рӯз 2 вақт тамрин мекунанд. Мунтахаби ҷудои Баҳрайн дар Гран-при Душанбе дар ҳайати 6 варзишгар ширкат намуд. Пас аз мусобиқот ҳамакнун баҳрайниҳо дар машқҳои дастаҷамъона иштирок доранд. зимни суҳбат онҳо зикр доштанд, ки новобаста аз он, ки ин сафари нахустинашон ба Тоҷикистон аст, вале ошиқи кишвари мазкур гардиданд. аз оне ки ба Тоҷикистон омадам хеле шодам. Кишвари зебоист, бо мардуми самимӣ. миннатдории худро ба Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои ташкили тамринҳо дастаҷамъӣ мерасонам. воқеан машқҳо дар сатҳи олӣ ҷараён доранд. варзишгарон ба он ниёз доштанд, чун дар пеш мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ моро интизор аст. ҷудокорони тоҷик ҳам дарҳол пас аз ҳунарнамоӣ дар Гран-при ба тамрин пардохтанд, зеро аллакай 16 июн дар кишвари Қазоқистон дар доираи сайри ҷаҳонии ҷудо мусобиқаи Гранд Слам доир мешавад ва мунтахаби кишвари мо ҳам дар он ширкат мекунад. ман хеле хурсандам, ки тунистам дар ватани худам медали тиллоро биёрам. дар пеши мухлисон балешико моро поддержка мекарданд, дастгирӣ мекарданд. мусобиқаи навбатии мо ози Гранд Слем Казохстон баъди 10 рӯз уже насиб мо баромад мекунем. машқҳои дастаҷамъии байналмилалӣ имкон медиҳанд то ҷудокорон байни ҳам табодули таҷриба кунанд. мунтахаби ҷудои тоҷик қаблан дар кишвари Русия бо варзишгарони рус тамрин карда буданд. ҳоло бошад дар ватани худ бо дигар варзишгарони соҳибмалака машқ доранд, ки ин аз рушду пешрафти ҷудо ва фароҳам будани шароитҳои лозима дарак медиҳад. Меня зовут Виктор Скворцов, я старший тренер сборной Арабских Эмиратов. Мы остались здесь на сборах после турнира. Очень рады, что нас приняли. Очень хорошее гостеприимство у вас. Проведение турнира на высшем уровне. И также на сборах большой зал, приятное общество и много хороших спортсменов. гузориши Парвина Ашурзода, Доро Саъдуллоев, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.